Тарако бисёр хоҳиш карда будем ки накидкои дубайски нишон тиҳед. Марҳамат ина новинкои фасон омадаги ин накидкора аз болои ҳама намуд материал метавонед ки ҷои украшенияда истифода баред. Ҳамқа хушруван ино даётон боша 450 сомон 500 сомон ам мефурӯхтанд. Ҳозир аксия кардагиан 350 сомон. Ина ҳамаи рангош, ҳамаи глош ҳаст. Марҳамат метавонед дархост кунед. Дарава как доставкатон мекунанд ё ки биёен айпеш бинен хитон. Бозори Корвон тарафи Пажарка ҳафтум дарвоза ряди магазинҳои шишагӣ 122 магазинай бинен чихи хушрӯ ҳамаи ҳами кори дастӣ рафтагай оригиналошо мана марҳамат бо омадаи пеш бинен духтаро маъқултон мешава аз болои болопӯшам хушрӯ айда вечерни вариант хулас нависеншона бо катихчонам суҳбат шавен. Аксияи соли нави қафо намонен духтарако дар як нуқтаи савдо намхе материалои фасони дини мазурара барои соли нав аксия кардагиан 1700 сомонӣ марҳамат кадомеша мегирен 1700 сомонам қа хушруван ира бинен беҳад фасон оригиналош ина касседа дар кораи ҳам расветкош хушрувай ҳам стилоша моделоша бинен охе маъқултон мешава. Бозори Корвон айҷа тарафи Пажарка ҳафтум дарвоза ряди магазинҳои шишагӣ 122 магазин марҳамат кори дастӣ рафтагая беҳад хушрӯ инаи фасонша бинен бо иш дига хелай аҳамиятен ҳамаш ҳархелай хулас беҳтарин варианто 1700 сомон ина барои арӯсако мегирен барои хитон мегирен занҳои азиз ҳатман омада тамошо кунен. Материалои фараноза духтаро хутон медонен ки 1500 1800 сомон буд ҳозир аксия рафтестай дар ин нуқтаи савдо 1100 сомон кардагианам қа хушрувай шумо бо биёен айпеш бинен маъқултон мешава ҳамаш кори дастӣ рафтагай беҳад фасонай 1100 сомоне духтаро успед кунен марҳамат омада натонен нависен хичон дарава как шумода доставка мекунанд иҷа бозори Корвонай тарафи Пажарка ба ҳафтум дарвоза ряди магазинҳои шишагӣ инаи дуюм сорташ будай 750 сомон инош бошад 1100 сомон марҳамат дуюм сорташ дар кораи инаи якумаш дар кораи хулас бинависеншона доставкатон кунанд. Бозори Корвон тарафи Пажарка ҳафтум дарвоза 122 магазин ряди магазинҳои шишагӣ духтаро бовар куненам қа хушрувай ина бархташ тозаая беҳад хушрӯ духтарако нигоҳ кунен чихи хушруван бори новинка омадаи материалои фасон материалош бархтая баданамхе сангчои оригинали Сваровски дорад нархошона аксия кази чанд сум карден 550 сомон бо расветкоша намеген ҳамиқа расветкои хушрӯ дора марҳамат ина духтарако касседа дар корай бинависен дарава как доставкатон кунанд ё ки биёен айпеш тамошо кунен ҳоз дига гилчам аст нишон метиҳем иҷа бозори Корвонай тарафи Пажарка ҳафтум дарвоза ряди магазинҳои шишагӣ 122 магазин ира бинен духтаро инаи гилшам ҳаст игилшам фасони бад ҳозир расветкоша нишонтон метам интихоб кунен ира бинен охи расветкора бинен чихи хушрувай ина диден ҳамаи ҳами 550 сомон королевски бархтай баиш материалаш сангошон Сваровски чихеле ки гуфтам ҳозир ба наздик нишон метам бинен духтарако марҳамат ина бинен сангша бинен хича бинен беҳад фасонак хулас рақамошон ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. Як аксияи дигар тамошобино грандиозная аксия рафтестай дар инами материалои вишивкадори 3D ҳам қа хушруван ина дугла иҷада ина як намудуш ина дигари намудуш аз инам расветка бисёр доран аз иншам нархошон ин намуда чанд сум карден 1600 сомон 950 сомон диден 1600 сомона 950 сомон штага ина миёяна ина 950 сомон штага духтаро нигоҳ кунен ҳамаш 3D вишивкои фасони хушрӯ ҳамаи цветош ҳастай диден 950 сомон шумо нависеншона бо суратоша мепартояндтона доставкатон мекунанд ира бинен инамуд чанд сум карден 1400 сомон 850 ина диден 1400 сомон 850 сомон шид иам ҳамун баринай фақат ки гилаш фарқ мекуна ина марҳамат расветкоша биненда ишам хушрувай ина духтаро ишаишта фасона ишаишта фасон ина и моделаш манаи боша дигари моделаш хулас нависеншона бозори Корвон агар омадани бошен биёен бо айпеш бинен маъқултон мешава бозори Корвон тарафи Пажарка ҳафтум дарвоза ряди магазинҳои шишагӣ 122 магазин мана интихоби беҳтарин иҷа да аксия рафтестай ҳамаи материалошона арзон кардагианд духтаро успед кунен бо арӯсакое ки мисол ами сару по мехаранд чандта мехаранд падаркаам мегиранд туҳфаи беҳтарина шумода пешниҳод мекунанд
کوی عزیز акция рафтесай аз акция қафо намонел марамад ози ворид мегардем ҳамқадар материалҳои хушрӯ доранд нигоҳ кунед материалҳои эксклюзив бисёр мепурсанд ин ами нуқтаи савдо биёен беҳтарин материалҳоро акция кардаган бо нархҳои дастрас бозори корвонаиҷа тарафи пажарка 7-12 духтарако марҳамат биёен 122 магазин яди магазинҳои шишагӣ иҷада бу арӯсакое ки мисол аз 4 материал зиёд мегиранд боз як либоси фасони дигара туҳфа мегиранд хулас бинен чихе хушрӯи материалошон ҳама моделош ҳаста чӣ фасоне ки шумо дар корай метавонед аз ин нуқтаи савдо бо нархи дастрас пайдо кунед рақамошон ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар нависеншона вана бинен страничкашонам отметит мекунам будроен бо страничкашон ба ҳазур мисол тамошо карда материалҳоро интихоб кунен мана бинен ҳамқа бисёр айборошон ҳамқа хушрӯ айборошон бовар кунен и 16 фасонай 16 фасонай мана бо чӣ хеле гуфтум ҳози акция рафтестай шумо имкон доред ки бо нархи дастрас ҳамин материали дилхоҳтона пайдо кунен бинен чихе хушрӯи материалошон мана чӣ моделе ки омадагиай аз ин нуқтаи савдо анамхе пайдо мекунен бо нархҳои хуб азиз нигоҳ кунен 950 сомона материалҳо акция шидагиай 550 сомон ҳамиқа хушрӯан ира бинен ҳози дига моделошам аст нишон метем марамат и 1250 сомон шидагиай бинен охи духтаро чихе хушрӯай вишифкош намхе пырра бо биёен бинен маҳқултон мешава анаиам 650 сомонай диден духтаро чихе фасонай бархча бинен чихе тозаяй ворсша бинен худаш маълумай алакай 1200 сомон буд 650 сомон шид иш чи 1400 сомон 750 инаи 1400 сомон 750 сомон шид фасониша бинен духтаро ҳатман биёен бозори корвон тарафи пажарка материал гир бошен биёен тарафи пажарка 7-12 122 магазин яди магазинҳои шишагӣ аз ҳар намудое ки ози нишон додем ку ино чандтаи расветка доранд ина метавонед бо нависен аз ҳар якташ 5-6 намуди расветка доранд ҳамаша акция кардаган метавонед нависен дар ва как доставкатон кунанд ё ки биёен айпеш бинен духтаро